вобастагии иқтисодиётро аз мана кишварҳои хориҷӣ нишон медиҳад, инам бештар аз нисф аст, аз 50%, тахминан 50% гӯем. яъне инам ин нишондиҳандаи назаррас аст. сеюм нишондиҳандаи амана интиқолҳои муҳоҷирони миннатӣ. интиқолҳои муҳоҷирони миннатӣ тахминан 30-31% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил мекунанд ва ки нишондиҳанда нисбат ба амон нишондиҳандаҳои дахлдори дигар давлатҳои монанд ба Тоҷикистон ҳам нишондиҳандаи назаррас ба ҳисоб меравад. боз низоми бонкиро гирем, агар низоми бонкӣ ба воситаи медонед ки тавассути мана ташаккул додани захираҳои байналмилалии асъор ки назаррасанд бо тамоми низоми бонкиву молиявии ҷавони гузашта алоқамандӣ дорад. дигар нишондиҳандаи муҳиме ки бо вобастагии иқтисоди миллиро аз иқтисоди диёти ҷаҳон ё ки кишварҳои хориҷӣ нишон медиҳад, боз ин ҳаҷми қарзи давлатӣ аст. дар маҷмӯъ ҳаҷми умумии қарзи давлатӣ чи хориҷӣ чи дохилӣ тахминан 46% маҷмӯи дохилиро ташкил медиҳад. аз ин тахминан 40% яъне маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба ҳаҷми қарзҳои берунӣ рост меояд. шумо медонед ки вақте ки қарзҳои берунӣ мо дорем, он ин қарз аз ҷониби вазорати молия хизматгузорӣ карда мешавад, ҳам тавассути баргардондани қарзи асосӣ давра ба давра, ҳам аз ҳисоби пардохт намудани бо фоизҳо, ҳарчанд ки баъзе фоизҳо пасттар ҳастанд, ин таъсир мерасонад. яъне бинед ки як тақрибан 4-5 нишондиҳандаи асосӣ ман номбар кардам ки вобастагии зичи иқтисоди миллиро аз иқтисоди ҷаҳонӣ нишон медиҳад. ана дуюм қисми саволи шуморо мехоҳам ҷавоб диҳам ки яъне ки савол ки пас бо ин қадар алоқамандии зич чӣ хел ба мо муяссар гардид ки рушди иқтисодиро то андозаи 4-5% таъмин кунем. ин ду омили асосӣ ба дар ҷо мавқеи асосӣ возид, тавре ки ман гуфтам, якум тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳақиқат тавре ки қайд расман хазинаи байналмилали асъор тадбирҳои андешидаи зиддибаронии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистонро саривақтӣ, самаранок ва натиҷабахш арзёбӣ намуд ва ба ҳамин хотир инро эътироф карда дурнамои рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилиро аввалин маротиба, агар хато накунам, дар таърихи ҳамкории мо бо хазинаи байналмилали асъор ба андозаи 3 банди фоизӣ баланд намуд. яъне дурнамои рушди иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистонро ба андозаи 3 банди фоизӣ баланд намуд. ин як омил ки яъне ки тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳақиқат то андозае хӯрам нагӯем, то андозае пеши рӯи таъсири ҳамин паёмадҳои борони ҷаҳониро ба соҳаи иқтисоди миллӣ гирифтанд ё ки бартараф карданд. ва дигар омиле ки ба ин сабабгор шуд, ин он аст ки дар мана 15-20 соли охир дар натиҷаи дастуру ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарами Муҳаррамон ва инқадар таъсиси инқадар корхонаҳо, яъне иқтидорҳои сисолиро мо зиёд кардем, иқтидорҳои энергетикиро инқадар зиёд кардем, иқтидорҳои мана нақлиётиву инҳоро зиёд кардем, истеҳсоли молу маҳсулоти ниёзи аввалро зиёд кардем. бахусус тавре ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар паёми навбатии худ қайд намуданд, мо дар 5 соли охир 44 миллиард сомонӣ маҳсулоти ивазкунандаи воридот дар дохил истеҳсол кардем ва бо ҳамин воридоти ин намуди мол маҳсулотҳоро ба маблағи 44 миллиард, ин ростӣ як натиҷаи хуб аст, коҳиш додем. яъне ана ино ҳама ино ба он сабаб ба он оварда расонданд ки сатҳи тобоварии иқтисоди миллӣ дар муқобили мана омилҳои берунӣ беҳтар гардид. яъне дар маҷмӯъ боз ҷанбаст мекунам, ду омили асосӣ ба ин сабаб шуданд. якам тадбирҳои андешидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазои идораҳо, тадбирҳои зиддибаронӣ дар назар дорам, ва дуюм
ки дар 15-20 соли охир тадриҷан сатҳи он корҳое ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии вазоити дороҳо ба анҷом расонида шуданд, сатҳи тобоварии иқтисоди миллӣ дар муқобили хавфҳои эҳтимолии берунӣ беҳтар гардид. Ташаккур. Маълумот ягон савол. ҷаноби вазир, мехостем дар бораи бархе аз ҷузъиёти се барномаи набиён шумо барои солҳои 2021-25 дар мавриди рушди иқтисодӣ ва ҷалби сармояи хориҷӣ, яъне ин нишондодҳои ин барнома аз кадом роҳ ба даст меояд? Ва ҳамзамон як саволи дигар мехостам. шумо ҳоло гуфтед дар бораи маҳсулоти воридоти васкунанда, яъне ин сол ва солҳои баъдӣ ин нишондод то чанд дарсад мерасад ки мо шумо пешбинӣ мекунем? Мебошад дуюм саволтон чи? Дуюм савол дар мавриди маҳсулоти воридоти воскунанда, яъне ин сол ва солҳои минбаъда ба чӣ нишондод хоҳад расид? Ташаккур. Дар барномаи вобаста ба саволи якуми шумо, вобаста ба саволи якуми шумо тавре ки қайд кардем, барномаи меҳмонномаи рушди ҷумҳурии Tojikiston барои соли 2021-25 аз ҷониби вазорати туризм ва савдо таҳия ва ба ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston пешниҳод гардид ки дар ин барнома манбаъҳои амалкунанда ё ки мавҷудаи рушди соҳо, инчунин манбаъҳои иловагии таъмин намудани рушди соҳаи иқтисоди миллӣ оварда шуданд. дар маҷмӯъ аз рӯи се сценарие ки гуфтем, сценарии ин мо дорем боронӣ, сценарии воқеъбинона ва сценарии оптимистӣ, рушди маҷмӯъи маҳсулоти дохилӣ аз рӯи сценарии боронӣ 5, воқеъбинона 6 ва сценарии оптимистӣ 7% пешбинӣ шудааст. лекин фақат сценариҳо ҳастанд ва тибқи дурнамои қабулнамудаи ҳукумат тавре ки гуфтам 7.6% пешбинӣ шудааст ва ин аз ҳисоби рушди соҳаҳои зерин амалӣ мегардад. саноат 22.5%, кишоварзӣ 20.9%, сохтмон 10.9%, хизматрасонӣ 33.6% ва андозҳо 10.1%. ва дар доираи янамин барнома як қатор манбаъҳои иловагӣ ки имрӯз дар сатҳи зарурӣ бо ин ё он сабабҳои бисёртар объективии ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи зарурӣ истифода набурдааст ва имкониятҳо бисёрам пешбинӣ шудааст, хусусан истифодаи васеи захираҳои обию заминӣ ва яке аз манбаъҳои иловагии ин рушди аматарафаи иқтисоди сабз, дар нохонак иқтисоди сабз гӯем, ки ҳам ба соҳаи энергетика ва ба соҳаи кишоварзӣ ва дар маҷмӯъ ба ҳамаи соҳаҳо дахл дорад. ва дигар манбаъи иловагӣ ин татбиқи иқтисоди рақамӣ, яъне ки аз имкониятҳо ва манфиатҳои иқтисоди рақамӣ мо бархурдор бошем ва тавре шумо медонед, ҳарчанд ки ба гузориҳо гуногунанд, ҳиссаи дар маҷмӯъ ба ҳисоб меона ҳиссаи иқтисоди рақамӣ дар рушди маҷмӯъи маҳсулоти дохилии бисёре аз кишварҳо тахминан то 16% агар хато накунам ташкил мегирад. яъне инам як манбаъи иловагии рушд ва аз ҳама муҳимаш манбаъҳои иловагии рушд ин тавре ки мана аз ҳузури сулҳи вазорати миллӣ пешвои миллати президенти ҷумҳурии Tojikiston муҳтарам Маҳмад дар паёми навбатии худашон муайян намуданд, ин ба кор андохтани иқтидорҳои нав дар соҳаи гуногун, хусусан сохтмон аз навсозии корхонаҳои навистисолӣ ва аз навсозӣ ва такмил додани чизе ки мегӯянд модернизасияи корхонаҳои амалкунанда. ва дар баробари ин ки мо бисёри корҳоро оғоз кардем вобаста ба истифодаи манбаи дигари рушд, ин рушди сайёҳӣ, ҳам сайёҳии хориҷиву дохилӣ, ва ҳанӯзам имкониятҳои анамин рушди соҳаи сайёҳӣ дар мо пурра истифода нашудаанд. ҳарчанд ки мана мутаассифона пандемияи коронавирус дар ҷаҳон ба рушди ин соҳа аз ҳисоби ҷалби сайёҳони хориҷӣ таъсир мерасонад, лекин бо вуҷуди ин бо назардошти
мана боз нигоҳҳои оптимистики давра ба давра шумо медонед ки роҳҳо кушода мешаванд, боз рафту омади мусофирон эҳтимол барқарор мешавад, до рушди сайёҳии хориҷӣ ҳам рушд меёбад. Лекин дар баробари ин мана тибқи дастури сипоршӯи ҳукумати ҷумҳурӣ ба рушди сайёҳии дохилӣ низ аҳамияти хоса дода истодааст, ки мо бояд ин манбаро низ ба сӯи истифода барем ва то ҳадди имкон чӣ мегӯянд ҳиссаи боз ин соҳаро дар рушди маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ бештар кунем. Вобаста ба саволи дуюми шумо, мана мо барномаи нав, яъне барномаи давлатии мусоидат ба барномаи давлатии рушди иқтисодиёт барои солҳои 2021-2025 таҳия ва ба ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston пешниҳод намудем. Дар ин барнома якчанд сценарио мо даровардагӣ пешбинӣ кардагӣ. ҳозир гардиши савдои хориҷии мо дар яке аз сценариҳо гардиши савдои хориҷии мо тахминан 4,5 миллиард долларро ташкил медиҳад ва дар тибқи сценариёи пешбинишуда мо гардиши савдои хориҷиро то соли 2025 то 6 миллиард доллар зиёд карданем. Дар баробари ин содирот аз 1,4 миллиарди ҳозира то 2,4 миллиард зиёд кардан пешбинӣ шудааст ва воридот аз 3,1 миллиарди ҳозира то 3,6 миллиард. ин аз ҳисоби тавре гуфтем зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти ҳам ба содирот нигаронида шуда ва ивазкунандаи воридот ба пешбинӣ шудааст ва мо бисёри имкониятҳои бисёри истеҳсоли маҳсулоти воридот ивазкунанда дорем. мана бинед ки шумо медонед ки коркарди ниҳоии маҳсулоти насоҷӣ, яъне пахта, то коркарди ниҳоии бурдани ин ва коркарди зиёд намудани коркарди ниҳоии истихроҷи маъданҳо, зиёд намудани коркарди ниҳоии чӣ меваву сабзавот ҳам, баъд зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ мо имкониятҳои бисёр дорем ва боз кадом намуди маҳсулотро ман яъне ки зиёд намудани коркарди ниҳоии боз то ҳадди имкон давра ба давра тадриҷан алюминий аввалия, яъне ин имкониятҳое ки мо то имрӯз пурра истифода набурдаем, аз ҳисоби истифода бурдан ва то коркарди ниҳоии зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти номбаршуда, мо умеди калон дорем ки метавонем ба ин нишондиҳандаҳои пешбинӣ гардида ноил гардем. Ташаккур ҷаноби вазир, шумо гуфтед иқтисоди рақамӣ. ин чӣ гуна метавонад мусоидат кунад ба рушди иқтисодӣ ва аслан ин чӣ аст? Ташаккури зиёд. иқтисоди рақамӣ ин аз бигӯем ки коғаз ба забони оддӣ гӯем, аз коғаз ба шакли электронӣ ҳам ҳуҷҷатгузорӣ, ҳам барориши иҷозатномаву иҷозатдиҳӣ ва дигар ҳуҷҷатҳо ва дар баробари ин рақамикунонӣ равандҳои бизнес мегӯянд ё ки технологӣ дар ҳамаи соҳаҳо, ин ҳамаи соҳаро фаро мегирад. ин на танҳо фақат соҳаи технологияи иттилоотӣ коммуникатсионӣ, инчунин соҳаи саноат, кишоварзӣ, энергетика, нақлиёт, молия, бонк. ин чанд манфиатҳо дорад. яъне якум ки хароҷотҳое ки вобаста ба гардиши коғазии ҳуҷҷатҳо ҳастанд, ино хароҷоти барҷодатеро талаб мекунанд. вақте ки рақамикунонии соҳаи истеҳсолӣ мешавад, ин ҳам шумо медонед ки ҳам якбора арзиши аслии маҳсулот поён меравад ва дар баробари ин ҳамин арзиши иловашуда ба маротиб зиёд мешавад. шумо медонед ки технологияҳои пешрафта рақамӣ чӣ тавр арзиши иловашудаи баланд доранд нисбати фарз кардем арзиши иловашудаи ягон маҳсулот.
یا کشاورزی باشد یا صنعتی باشد هم خلاص و روندی انامین فعالیت اقتصادی و سویپوری رقمی کننده شده به مراتب ساده کرده می شود. بر جای هفته و ماه در یک لحظه معین می شود، شفافیت تامین می گردد و این حساب کتاب و تحلیل ها هستند اوز در روی کاغذ در نزد من نیستند که حساب هستند که اون دولت هایی که به این گذاشتند ده ها یا صدها میلیون دلار حتی میلیارد دلار از حساب کم کردن خراجات های برزودتی یا که دویم درجه حتی درآمد بودجت گرفتند، یعنی که هم درآمد بودجت زیاد می شود، هم شفافیت تامین می گردد، هم برای رشد جلب سرمایه و رشد سویپوری فعالیت سویپوری چیز شرایطی با بهتر فراهم می‌آورند. یعنی از همه جهت از همه طرف این واقعا چی می شود با رشد سوهای گوناگون مساعدت میکند. یک سوهای دیگر رو از یادم رفت، این بنیاد مهم است، این سودا و خدمت رسانی ها هم خلاص سودا و خدمت رسانی ها به توسط الکترونی با اینو برنامه های بسیار رقمی بلندصفت جاوید طلبات بین المللی لازمند. یعنی تطبیق کردن اقتصاد رقمی از یک جهت برای تشکیل کردن پلتفرم عمومی و برای تشکیل کردن رقمی کنونی بیزنس پروسس ها، این از یک طرف من این برنامه ها تامینات برنامه‌ای با انگلیسی سافت اینفراستراکچر میگن که اینفراستراکچر تامینات برنامه‌ای ضرور است. از طرف دیگر با اینفراستراکچری با جسمانی هم در کار است، بعد کادرهای با سوهای تکنولوژی اطلاعاتی کمیونیکاسیونی در کار لازم میشن بسیار سو و به شبهه با در نوبت اول کمی مبلغ گذاری هم ضرور می شود. خب این یکی سوهای یکی از منبع‌های میتواند رشد برآمد کند. تشکر. درنگیز محمد راستم رای دادم مرزی اوازی توجیه جناب وزیر میخواستم در مورد کارخانجاتی مشترک بگوید که کدام کارخانه‌های مشترک در کشور ما فعالیت میکنند و فعالیت آنها چگونه قرار مانده شده است و بعداً طبق نظر کارشناسان امنیت افغانستان تامین امنیت افغانستان را بر رشد اقتصادی بسیار حق میدهند. کشور ما جمهوری تاجیکستان چی نقش دارد در برابر صادرات برق، چه صادر اصلا کدام محصولات رو به افغانستان صادر میکنند و در تامین امنیت اقتصادی افغانستان چه نقش دارد و هم یک سوال آخر، فعالیت بازارهای نقدی سرحدی چگونه است؟ تشکر. سه سوال دارید. کارخانه مشترک که بادور عدوی شما دارید یگان رقم در یگان معلومات من سرایست رشد سوی بخش واقعی محترم آزاده بادور جواب میدین. از سوال یکم شما شرکت کوی صنعتی ترکستان شرکت انظار شرکت ساختار سوژوتی افغانستان داریم. اونها فعلا با استخراج معدن ها مشغول میباشند و در سالهای من بعد در نظر است که اونها حصه خود را در سمت کارکرد میگذارند و کارکرد معدن ها را بر راه میمونند. همزمان کارخانه در سمت با کار درآوردن اقتدارهای نو در سمت با شرکت تاوکو میباشند. همزمان کارخانه کارکرد در سمت منطقه آزاد اقتصادی هستند، تکا اویل وابسته به کارکرد نفت. در سمت استحصال کارخانه استحصال تجهیزات برقی در شهر دوشنبه است، اون نیز میباشند. من در
корхонаҳое ки нав таъсис дода мешаванд ҳамчун манбаъҳои иловагии рушд дар самти саноат таъсир мерасонанд. ҳамзамон пешбинӣ мегардад ки дар соҳаи саноат ба коркарди маҳсулоти маъданҳо ва коркарди маҳсулоти хӯрока таваҷҷӯҳ зоҳир карда мешавад ва корхонаи нав боз низ дар ин самт таъсис дода мешаванд. Ташаккур. ممكن سوال ممکن میبخشید وزیر سوال دیگر با سوال دیگرش من خیلی جواب میدیم. حجم ما با جمهوری اسلامی افغانستان در سطح خوبی همکاری های تجارتی اقتصادی قرار داریم. کمیسیون دائمی کننده بین حکومتی اوید به رشد همکاری تجارتی اقتصادی منتظم هر سال گویم که برگزار میگردد و در آن مسائل مهمی رشد تجارتی و اقتصادی بین دو دولت بررسی میگردند و با نظر داشتی من مسائل امنیتی طوری که بارها از منبرهای بلند اساتید رسول وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری اسلامی محترم قید کردند. ما خواستگار صلح و امنیت در جمهوری افغانستان هستیم و در برابر حل مسئله های گویم که امنیتی برای تامین نمودن امنیت مردم افغانستان تهیه و تطبیق لایحه‌های انفراستراکتوری اقتصادی و تجارتی و سرمایه‌گذاری بین‌المللی مهم ارزیابی می‌گردند و ما گردش سودای خارجی بین جمهوری ترکستان و جمهوری اسلامی افغانستان در سال 2020 در 70 میلیون دلار رو تشکیل داد که از این هم 69.7 قریب که همه همین مبلغ با صادرات ما با افغانستان راست می‌آید و اساساً قسم اساسی صادرات مال محصولات ما رو با افغانستان این برق، سمنت و آب‌های معدنی و نوشاکی تشکیل می‌دهند. خب شما با همه سوالاتون جواب گرفتید بکنید. در طوری که شما میدونید جهتی من رشد توسعه‌های همکاری‌های دو جانبه بین سرحدی بین تاجیکستان و افغانستان 4 بازار سرحدی تأسیس یافته شدگی بود. اینها بازار سرحدی روزوای در ناحیه درواز، خمرغ ناحیه ونج یعنی سرحدی ناحیه ونج، تیم سرحدی شهر خاروق و اشکاشیم ناحیه اشکاشیم. ولی با نظر داشتی من پنجشنبه پاندمی کرونا ویروس کووید 19 در جهان از جمله در این کشورهای همسایه این موقتا این 4 بازار سرحدی فعالیت ندارند. خب مرحمت یه سوال خبرهای رادیو خبر داریم امروز محترم وزیر من 2 سوال داشتم. سوال نخست در ارتباط به همین تهیه کدکسی انداز در طریق نو خیلی سر زیاد شده است. اندیشه شد شده است یعنی با تهیه شدن همین کدکس و در ارتباط با تغییر روی که هست تا کجا میتواند وضعیت رو در نظر دارم وضعیت سرمایه‌گذاری و دیگر مسائل رو بهتر سازد. و سوال دیگر در ارتباط با منطقه آزاد اقتصادی است. مخصوصا منطقه آزاد اقتصادی تنگره که امیدواری زیاد بود که سال 2020 در این منطقه کارخانه‌های خیلی بزرگ با فعالیت شروع می‌کنند. مخصوصا کارخانه کارکرد نفت بود ولی همین اطلاع دیگر وارد نشد. این کارخانه کارکرد نفت چطور تبدیلش نکرد و فعالیت شروع می‌کند؟ تشکر زیاد برای سوال‌های شوق‌آور. خب وابسته به سوال یکمتان چیزی که شما میدونید برای تهیه کدکس انداز در طریق نو کمیسیون علویده در نزد وزارت مالیه فعالیت دارد و ما از وزارت تجارت و سودا هم در سطح وزیر هم در سطح معاون وزیر و صدر رئیس دخلدار اعضای این کمیسیون نام برده می باشیم. ما در تمام مرحله های تهیه کدکس انداز به واسطه اشتراک داریم و علاوه بر این ما در دوره
якчанд майдонҳо гӯем платформа майдонҳое ки дорем аз ҷумла мана як майдон гурӯҳи кори доимокунанда оид ба такмили фишангҳои тарифӣ ва ғайритарифӣ ва як майдони дигар дорем котиботи шӯрои амалсоз оид ба содагардони расмои савдо ки хусусан истеҳсолкунандагони ватанӣ соҳибкорон аъзои ҳарду ин бигӯем ки сохторҳо ҳастанд дар дораи амно фикру пешниҳодҳои истеҳсолкунандагони ватанӣ ва соҳибкоронро гирифтем ва инчунин боз амин кодекси лоиҳаи кодекси андоздафтари навро мавриди таҳлили омӯзиши ҳамаҷонибаи худмон қарор додем ва дар ҳамаи марҳилаҳо мо ҳатто расман бо мактуб фикру пешниҳодҳо таклифҳои худро барои ворид намудан ба ин кодекси андоздафтари нав пешниҳод кардем. Инчунин мо ба ҳукумати ҷумҳурии Tojikiston низ фикру пешниҳодҳои худро ҷиҳати мана дастур шудан ба вазорати молия барои ворид намудан ба ин лоиҳаи кодекси андоз пешниҳод намудем ва мо дар раванди янамин таҳияи кодекси андоздафтари нав ба ду ҷанбаи асосӣ аҳамияти бо бештар додем. Якум, аз як тараф барои иҷрои ӯҳдадориҳои иҷтимоӣ давлат мо аз як тараф кӯшиш ба харҷ диҳем ки як кодекси андоз шавад ки даромадҳои буҷети давлатиро дар сатҳи зарурӣ таъмин намояд ва аз тарафи дигар ин ҳеҷ гоҳ ба рушди соҳаи иқтисоди миллӣ таъсир нарасонад ва ягон сарбории иловагӣ наёрад, хусусан бо мақсади дастгирии истеҳсолкунандагони ватанӣ, ҷалби сармояи дохилӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ. Мо якчанд таклифу пешниҳодҳои судманд додем ки умеди калон дорем ки дар сурати бо байнобар гирифтани ҳамин таклиф пешниҳодҳои мо ин кодекс барои рушди соҳаи иқтисоди миллӣ, махсусан барои таъмин намудани устувории макроиқтисодӣ, барои рушди истеҳсолоти ватанӣ ва ҷалби сармояро дар маҷмӯъ барои беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ мусоидат менамояд. Хуб, саволи дуюми шумо вобаста ба ки Ҷалолов ҳамун минтақаи озоди иқтисодиро бароред. Саволи дуюми шумо вобаста ба минтақаи озоди иқтисодӣ, аз ҷумла минтақаи озоди иқтисоди Данғара ва дар ҳақиқат мо дар соли гузашта дар асоси дастури асосзори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Исламӣ муҳтарами Маҳрамон ситоди доимомаркунанда оид ба тақвияти фаъолияти минтақаи озоди иқтисодӣ таъсис додем ва таври шумо медонед ин омилҳои берунӣ вобаста ба бӯрони ҷаҳонии иқтисодиву иҷтимоӣ ва молиявӣ ба фаъолияти минтақаи озоди иқтисодӣ низ бетаъсир намонданд, ки бо вуҷуди ин мана қариб ки дар сатҳи соли қаблӣ, соли 2019 яъне наздики 200 миллион сомонӣ минтақаи озоди иқтисодӣ молу маҳсулот истеҳсол карданд ва вобаста ба он зерқисми саволи дуюми шумо ки вобаста ба кор андохтани корхонаи коркарди нафт, мо бо сармоягузори ин корхона доимо дар тамос ҳастем ва ин корхонаи коркарди нафт дар минтақаи озоди иқтисоди Данғара бо сармоягузории тахминан $95 миллион, яъне ба тарзи назаррас сармоягузорӣ кардааст. Иловатан як терминали борфурориву боркашонӣ сохта ба истифода дод ки барои бо ашёи хом таъмин намудани ин корхона истифода бурда мешавад. Бисёр як терминали муҳим буд ва тибқи маълумоте ки аз сармоягузори ин гирифтем, ки сармоягузори ин хонум Гао ҳол дар давраи аз аввали сар задани ҳамин бемории пандемияи коронавирус дар ҷаҳон дар ҳамун ватани худ дар хитоӣ қарор дорад ва борҳо тариқи
гӯем онлайн мо дар тамос ҳастем ва худ мо бо ӯ дар ҳафтаи гузашта телефонӣ суҳбат кардам ва ӯ кас гуфтанд ки мо бо таъминкунандагони ашёи хом аз кишварҳои дигар доимо ӯ гуфтушунӣ бурда истодааст. дар ҳақиқат ман сармаягузор ман даъват ба амал овардам ки ҷиҳати ҳарчи зудтар ба кор андохтани корхонаи коркарди нафт дар минтақаи озоди иқтисодии Данғара чораҷӯӣ намояд. ба ман посух дод ки то моҳи марти ҳамин сол ҳамон як харитаи роҳ гӯем ё ки як нақшаҳои мушаххасашро дар бораи он ки кай инро ба кор меандозад пешниҳод мекунад ва мо аз тамоми имкониятҳо истифода мебарем то ки ҳарчи зудтар ин корхонаи коркарди нафт дар минтақаи озоди иқтисоди Данғара ба кор шурӯъ кунад. Господин министр, дополнение к этому вопросу по ДКОМ. Есть ли вообще какие-нибудь конкретные договоренности у этой госпожи со своими поставщиками? Потому что мы его пятый год открываем, никак кнопочку не можем нажать, чтобы запустить этот завод. Это первый вопрос. Второй вопрос. Вообще, сколько у нас этих нефтезаводов, перерабатывающих по стране, и какова их общая установочная мощность? Вы говорили про программу государственных инвестиций до 2025 года. Вы не сказали, сколько планируется именно привлечь инвестиции и каково у нас будет до 2025 года, в каком объеме будем привлекать инвестиции, какие сектора именно приоритетные направления у нас. И третий вопрос по поводу внешнего торгового оборота. У нас он вырос только за счет того, что мы продали золото. Насколько это опасно распродавать свои золотовалютные резервы с экономической точки зрения, потому что там были спекуляции на золото. Спасибо. Спасибо большое за очень интересный вопрос. На первый ваш два вопроса будет отвечать господин Солизуда Ашбуадович, куратор данной отрасли. Пожалуйста. Спасибо за вопрос. Необходимо отметить, что, как уже отметил уважаемый министр Залпизолда Залпиамин, в рамках компании ТКОЛ построен разгрузочно-погрузочный терминал с мощностью 3000 тонн сырья в день с двумя дополнительными железнодорожными линиями длиной более 1 километра. И с этой целью было импортировано в первую очередь более 1300 тонн нефти и проведены были испытательные работы. Успешные, конечно, испытательные работы, но однако для того, чтобы постоянно функционировал этот завод, необходимо заключить договор с поставщиками нефти. И, соответственно, компания и также администрация свободной экономической зоны Данғара сейчас ведут активные переговоры с поставщиками из Российской Федерации, Казахстана, Азербайджана, Туркменистана, также несколько с иранскими компаниями. Но, однако, сейчас на передовой находятся казахские поставщики, и я думаю, что мы также отправили им письмо, запрос на то, чтобы посетить Таджикистан, увидеть этот завод и, соответственно, провести переговоры по поставке этого сырья. Это касательно, значит, вопроса относительно ТКОИЛ. И вопрос по программе государственных инвестиций, да? Значит, программа государственных инвестиций на 2021-2025 годы является логическим продолжением программы государственных инвестиций на 2016-2020 годы. Необходимо отметить, что в рамках этой программы приоритеты остаются те же, значит, в соответствии с указаниями основателя мира национального единства, лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона, значит, относительно
4 стратегических целей, соответственно, выход из коммуникационного тупика, значит, обеспечение продовольственной безопасности, обеспечение энергетической независимости, то есть уже это 3 отрасли самые важные сектора. Также водоснабжение и ирригация является, сельское хозяйство тоже является приоритетной отраслью. И, соответственно, в рамках этой программы предусмотрено привлечение более 16 миллиардов долларов за 5 лет. И из них, значит, кредиты и гранты 7 миллиардов долларов и 9 миллиардов грантов и технической помощи. Но это пока проект программы, мы предоставим это правительству на рассмотрение. После утверждения будет уже конкретно программа переведена на русский и английский язык, и, соответственно, эта программа предусмотрена для, как вы сами знаете, для партнеров по развитию, то есть донорам, для того, чтобы привлечь гранты, кредиты, то есть инвестиции на эти проекты. И в рамках, значит, нового проекта программы предусмотрено включение еще дополнительно 80 новых проектов. Опять же, в таких секторах, как транспорт, энергетика, водоснабжение, сельское хозяйство и другие сферы. В целом, соответственно, вы найдете полностью конкретный ответ на свой вопрос, когда будет программа утверждена и опубликована на разных языках. Спасибо. Относительно вашего третьего вопроса, повлияет ли этот экспорт золота на международные резервы? Как вы знаете, вот золотовалютный резерв состоит из золота и вот это иностранных валют. В данном случае вот продажа золота просто будет изменение в структуре золотовалютных вот этих резервов, изменение только вот из одного, можно сказать, актива на другой актив, как взамен золота, когда вот поступает вот иностранная валюта, эта иностранная валюта тоже учитывается в объеме золотовалютных резервов страны. Это золото, ну вы знаете, что в последнее время, когда вот мировая цена золота значительно повысилась, это предоставило очень хорошую возможность нашим вот это уполномоченным органам пользоваться этим хорошим моментом и действительно осуществить вот такую операцию. Спасибо большое. Если завтра еще раз вырастет золото. Ну, с учетом действительно предотвращения вот какой-то негативной последствия на золотовалютные резервы страны будут приняты соответствующие решения. Спасибо большое. Мармат Шмол. در مکتب‌های عالی وزارت شما مسئول است. لطفاً می‌گوید که سبب چیزی که بعضی اختصاص‌ها تماماً رایگان نیست. مثلا دندانپزشکی، دیپلماتیا و دیگر. مگر فرزند کم‌بساعت حقوق متخصصان این صحبت شدن را ندارند. تشکر. تشکر زود دارند. ماز با مقصدی من یگان ماز با مقصدی گویم تاثیر نرساندن با وضع اجتماعی اون داوطلبانی که امکانیت‌های محدود مولوی دارند برای پرداخت گویم که مبلغ‌های تحصیل با قرار داخل جمهوری ترکستان کوتا برای از حساب مبلغ‌های بودجتی مبلغ‌داری نمودن بعضی خراجات تحصیلی داوطلبان و آینده دانشجویان پیش بینی می‌گردد و در عین زمان با مقصد
گویم که устувор гардондани фаъолияти молиявӣ хоҷагидории муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ низ ба намуди шаръномавӣ шумораи донишҷӯён нақшабандӣ мегардад ва дар ҳақиқат ин аз он нуқтаи назаре ки баъзе ихтисосҳо хусусияти тиҷоратӣ доранд ба монанди оно ихтисоси гуфтаи шумо ихтисоси стоматологӣ ҳаминҳо ба инобат гирифта шудаанд, лекин як нуқтаро ман мехоҳам бевосита қайд намоям ки бо дастури бевоситаи асосидори сулҳ ва ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурiyati Исломи муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон квотаҳои махсуси президентӣ барои ҳамин дастгирии қишри осебпазир ёки аввалии довталабоне ки аз ҷумла хусусан дар минтақаҳои дурдаст кору фаъолият мекунанд нақшабандӣ карда мешавад ки инам як роҳи ҳалли ана масъала ва дастгирӣ барои анамун табақае ки шумо номбар кардед мебошад. нафаҳмидам. бале бале мо бинед ҳамасола квота шумораи квотаҳо зиёд мешаванд. Масалан дар барои соли таҳсили 2021 ин то 1280 нафар квота пешбинӣ шудагӣ аст ки ин 1280 квотаам ин рақами кам нест. метавонад як зумра анамун довталабон ёки оянда донишҷӯёнро дар ҳақиқат як дастгирии хуб шавад ва оянда бо мо инам пешниҳоди шуморо ҳамчун як пешниҳод қабул мекунем. дар вақти нақшабандии оянда мо кӯшиш мекунем ки инро ҳамчун пешниҳод мана ба ҳукумати ҷумҳурiyati Исломи манзур намоем. хуб ман ишора дорам ин кормандон ки вақти ба мо ҷудо карда шуда ин 40 дақиқа то зиёдтар 1 соату 40 дақиқа шид. агар иҷозат фармоед бо ҳамин нишасти матбуотиро ба ин тахминан 5 миллиард сомонӣ аз берун ҳаҷми умумии сармаягузорӣ ташкил мекунад ва ин нишондиҳандаи гӯем ки инам қариб нишондиҳандаи сармаягузориҳои хориҷӣ нисбати